суханро бар касе бикшой расад бар қадри гуфторат. суханро бар касе бикшой расад бар қадри гуфторат. дилатро бар касе бикшой ки донад феълу рафторат. ҳар як сухане ки мегӯем иншааллоҳ барои шумо фоидабахш аст. ҳаракат мекунем ки чунин наворҳоро баҳри шумо пешкаш гардонем, чунки баъди сари мо мардум гӯянд ки як нафар ҳамин хел шахсият буд. ассалому алайкум. яъне ки мо ассалому алайкум гуфтем, ба ҳамаи шумо раҳмати аллоҳ, ба ҳамаи шумо меҳру муҳаббати аллоҳ ва беҳтарин неъматҳои аллоҳро хоҳон ҳастем. агар дунё ба кас поянда мебуд, агар дунё ба кас поянда мебуд, муҳаммад то ба ин дам зинда мебуд. агар дунё ба кас мекард вафоӣ, намекард аз он ҳазрат ҷудоӣ. дӯстонам, алалхусус дар байни мо ҷавонон бениҳоят зиёд аст ки ту аз фалон ҷо ҳастӣ, ман аз фалон ҷо ҳастам. мо алҳамдулиллоҳ аввал ин ки мусалмон ҳастем, баъд ин ки тоҷик ҳастем. фардо як гап шавад, намегӯянд ки ту кулобӣ ҳастӣ, ту муъминободӣ ҳастӣ, ту бадахшонӣ ҳастӣ, ё ин ки хатлонӣ ҳастӣ, ё ин ки суғдӣ ҳастӣ. алҳамдулиллоҳ баъди сари ҳар яки мо мегӯянд ки тоҷик буд. биёед дӯстонам, дар якҷоягӣ аввалин номи мусалмон буданамонро нишон медиҳем, баъдан номи тоҷик буданамонро нишон медиҳем. баҳром ғафурӣ кӣ буд? гулназар келдӣ кӣ буд? ва дигар шахсиятҳои бузурге ки аз олам даргузаштанд. марг намегӯяд ки ту пир ҳастӣ, ҷавон ҳастӣ, шоҳ ҳастӣ, гадо ҳастӣ. вақте ки марг омад, дунболи ту мешаваду ин ҷоне ки аллоҳи меҳрубон барои ту насиб гардонда буд, ин ҷонро аз бадани ту мегираду меравӣ ба дунёи охират. дӯстонам, боз ҳам мегӯям ки биёед як номи накӯи худро гузорем ки пас аз рафтани мо як нишонаe монад ва моро бо номи алҳамдулиллоҳ аввалин бо мусалмон буданамон ва бо тоҷик буданамон. боз ҳам мегӯям ки дар якҷоягӣ номи тоҷикро ба қуллаҳои баланди ҷаҳонӣ бояд бирасонем ки ин дунё, боз ҳам мегӯям ки дунёи гузаранда аст. имрӯз ҳастем, ба фардора аллоҳ медонад ки кадоми мову шумо зинда ҳастем ва кадоми мову шумо мурда ҳастем. суханро зиёд намекунам. агар ягон суханам сахт расида бошад ба ягон кас, ягон суханам дағал баромада бошад, аз ҳар яки шумо узр мепурсам. боқӣ сарбаланд бошед, хонаобод бошед. дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед, чунки ниҳоле ки мешинонӣ беоб намесабзад. инсоне ки ҳаст иншааллоҳ бо дуо месабзад. дуои не ки ҳар яки шумо барои ман зарур аст. аввалин дараҷа аллоҳ моро нигаҳ бидора, баъдан дар ҳаққи якдигар, дар ҳаққи дӯстон, падару модар, хешу табор, ҳама мардуми мусалмон дуоро фаромӯш накунед. аллоҳ нигаҳбонатон, худ ва аҳлу оилаатонро эҳтиёт кунед. то барномаҳои оянда, худо ҳофиз. шабакаи интернетии Шорох Официал тақдим мекунад.